Зухро. Зухро. Аз куҷо ҳастед? Аз Хуҷанд. Аз Хуҷанд Зухро. Як қарсак ба Зухрохон. номи шумо чи аст? Одилбек. Аз куҷо ҳастед? Истаравшан. аз Истаравшан. аз Зухро оғоз кунем ё ки аз Одилбек оғоз кунем? аз Зухро. маромад, изҳори муҳаббат аз ҷониби бонии хуҷандӣ. маромад, ман Зухро аз шаҳри Хуҷанд мебошам. ман Севинча бисёр дӯст медорам. мисли хоҳарам дӯст медорам. мехоҳам дар шаҳри Ӯзбекистон ба назди ӯ зиндагӣ кунам. ӯро аз дасти дилам дӯст медорам. яъне ки Севинч кӯшида биёяд ба Хуҷанд, инҷо зиндагонӣ кунад? не, ман робам. шумо хоҳар шуда рафтан мехоҳед. хуб шуда, Севинч ба фирман гӯш карда истодааст, дар он ҷо хурсанд мешавад ки боз як хоҳари зиёд. малаш изҳори муҳаббат қабул аст? ман низ қабул намекунам, барои он ки ин изҳори муҳаббат набуду, изҳори меҳри хоҳарӣ буд. ба ҳар сурат биёед Одилҷонро гӯш мекунем. Assalomu alaykum. Men Odiljon, Ahad Qayyumni shogirdlari bo'laman. O'zim Toshkentda yashayman, Toshkentda ko'p ijod qilganman. Men Sevinch opani juda ham ijodlariga qiziqaman, juda ham bularning muxlislariman. Bu yerda o'zbekcha gapirishimdan maqsad shuki, Sevinch opa o'zlari o'zbek zabon. Shuning uchun men juda ham bularni hurmat qilaman. Kelajakda bularning ijodlariga ijod tilayman, ishlariga omad tilayman. Jamiki yaxshi niyatlarda Xudodan shu faqat Sevinch opa uchun tilab qolaman. ташаккури зиёд. ҳар ду нафарам изҳори муҳаббат ба Севинч Муминова карданд. лекин Севинч Мумина ӯзбекзабону 5 забона медонад. бехавотир тоҷикӣ, ӯзбекӣ, англисӣ, эронӣ метавонед суханронӣ кунед. ба ҳар сурат ҳар ту изҳори муҳаббат қабул нест. бар ташаккури зиёд мегӯем барои иштирокатон. марама ба ҷои худ нишинед. як қарсак ба ҳардуи ин иштирокчии имрӯза озмуни мо. озмун ин навбат дигар хел мешавад. савол мешавад. савол чунин аст: рӯзи Валентин кай ва дар куҷо ва барои чӣ? анамин санаи 14 феврал рӯзи Валентин интихоб шудааст. дар интернет бисёр кас аллакай ҷустуҷӯ карда истоданд. ба ҳар сурат мо даъват мекунем. айни ҳол дӯстони азиз, ҳама омодааст ки як бонуи ҳунар, нафаре ки чун мегӯянд очаровательная, прекрасная певица из Таджикистана. Дорогие друзья, давайте приветствуем, истиқбол мегирем Фарангизи Дунё, дӯстони азиз. Маромад, қарсак мезанем баландтар.